дирӯз 10 апрел дар толори машваратии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода таҳти раёсати раиси шаҳри Турсунзода узви раёсати кумитаи иҷроияи шаҳрии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Саломзода Сиҷоуддин маҷлис баргузор гардид. Маҷлиси васеи раёсат ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон бо иштироки аъзои раёсат ва аъзои комиҷроия доир шуд. Зимни кори маҷлис ду масъала пешниҳод гардид. Масъалаи якум оиди даъвати конференсияи 21 кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ва масъалаи дуюм бошад аз таздиқи ҷадвали баргузории маҷлисҳои ҳисоботӣ интихоботии ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ иборат буд. Тибқи масъалаи аввали рӯзнома узви кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода Саодат Умарова ба сухан баромад. Масъалаи дигари рӯзномаи маҷлис низ бо раъйдиҳии аъзоён тасдиқ шуд. раиси шаҳр дар поёни кори маҷлис аз иштироки фаъолонаи халқи шаҳри Турсунзода ва вакилони мардумӣ дар чорабиниҳои фарҳангӣ бахусус Наврӯзи имсола изҳори сипос кард. таъкид дошт ки бояд вакилони мо дар паҳлӯи мардуми сода пайи ҳама гуна ташаббусҳои созанда камари ҳиммат бубанданд. нимаи дуюми ҳамон рӯз бошад роҳбарияти шаҳр бо соҳибкорону фаъолони шаҳр мулоқот доир кард. раиси шаҳр аз ширкати фаъолонаи соҳибкорон дар таҷлили Наврӯзи имсола арзи миннатдорӣ намуд. бояд таъкид кард ки имсол иди Наврӯзи байналмилалӣ бо шаҳомати хоса дар шаҳри Турсунзода баргузор шуда буд ва дар доир шудани ин ҷашни таърихӣ саҳми мардуми шаҳр хусусан ашхоси хайрхоҳ буриз аст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода тасмим гирифт ки барои иштироки фаъолонаи соҳибкорону саховатмандон бо доираи васеи соҳибкорон мулоқот карда онҳоро қадршиносӣ кунад. раиси шаҳр ба якчанд соҳибкорон сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзодаро супорид ва гуфт ки дастгирии соҳибкорон дар баргузории ҳама гуна чорабиниҳо шоистаи таҳсину офарин аст. соҳибкорони шаҳри Турсунзода бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз фазои осоиштаи кишвар баҳри ободиву шукуфоии диёри хеш ҳиссаи арзанда мегузоранд. раиси шаҳр бахусус аз саҳми арзандаи соҳибкор Исматулло Раҳматуллоев дар баргузории ҷашни иди Наврӯзи байналмилалӣ арзи миннатдорӣ кард. инъикоси ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Турсунзода шуд. шахсан саҳм ҳамин кас 110 метр гулҳои ба қавли ороишии табиира ҳамин кас омода карда буданд. бисёр ба ҳатто сарвари давлат ҳам хуш омад. манам хел зебопараст бошед, хизмати мардума кунед. дар поёни мулоқот бо соҳибкорон раиси шаҳр таъкид дошт ки ободиву пешрафти шаҳри Турсунзода аз масъулияти ҳар як шаҳрванди ба нангу номуси он вобастагӣ дорад. бояд ҳар яки мо пайи зебогиву шукуфоии ин гӯшаи ватанамон камари ҳиммат бубандем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода омода аст ки дар натиҷаи ҳамкории зич бо шумо соҳибкорон дар амалӣ сохтани ҳама гуна иқдомҳо саҳми назаррас гузорад, гуфт раиси шаҳр. ҳамин тавр мулоқоти роҳбарияти шаҳр бо соҳибкорони шаҳри Турсунзода дар фазои хеле озод хотима ёфт. гузориши Дилшод Раҳмонов ва Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотӣ хабар.